мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе барои беҳтар гардонидани сатҳи хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт дар нақлиёти истифодаи умум пайваста тадбирҳои назаррасро амалӣ мегардонад. Барои таъмин намудани истиқоматкунандагони минтақаҳои марзию маъмурии пойтахт ба хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ хатсайрҳои нави мусофирбарӣ таъсис дода шуда, бо ин тартиб истиқоматкунандагони маҳаллаҳои канории шаҳр аз хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бархурдор мегарданд. аз ҷониби дигар анҷом додани фаъолияти мусофирбарӣ дар пойтахт бо истифода аз нақлиёти наву замонавӣ ва нисбатан калонҳаҷм талаботи асосии хизматрасонии нақлиётӣ мебошад. ҳамлу нақли мусофирон тавассути автобусҳои муосир дар чанд соли охир сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятии шаҳри душанберо ба маротиб беҳтар гардонид. таҳлилу омӯзишҳо ҳам исбот карданд, ки бо ҷалб гардидани автобусҳои нав ва бартарӣ додан ба фаъолияти онҳо ҷамъшавии шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи хиёбони асосии шаҳри душанбе коҳиш ёфт ва ба ин васила бехатарии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин гардид. дар ин замина аз санаи 24 январи соли 2022 фаъолияти хатсайри микроавтобусии 55А кӯчаи Фуҷик терминали дарвозаи ҷанубӣ қатъ карда шуда, фаъолияти хатсайри автобусии 55 терминали дарвозаи ҷанубӣ кӯчаи Фуҷик ба роҳ монда шуд. ёдрас мекунем, ки автобусҳои истеҳсоли ватании тамғаи Акия Орио дар хатсайри рақами 55 ҳанӯз аз 15 марти соли 2021 ба интиқоли мусофирон шурӯъ намуда буданд. он вақт автобусҳо дар хатсайри 55 ҳаракати худро ба самти терминали дарвозаи ҷанубӣ аз назди боғи Локомотив оғоз мекарданд. бо ҳамин тартиб автобусҳои дохилишаҳрӣ дар хатсайри 55 наздик ба 1 сол дар баробари хатсайри микроавтобусии 55А ва ё 33 ба таври озмоишӣ фаъолияти мусофирбарӣ анҷом доданд. ҳамакнун бо бештар гардидани талаботи истифодабарии мусофирон дар ин масир, шумораи автобусҳо дар хатсайри 55 зиёд карда шуда, ба ҷои хизматрасонии микроавтобусҳо фаъолияти пурраи автобусҳои истеҳсоли ватанӣ ба роҳ монда шуд. онҳое ки то имрӯз аз хизматрасонии автобусҳо дар хатсайри 55 истифода намуданд, мегӯянд боиси ифтихор аст, ки бо пешрафту тараққиёти давлат имрӯз бо автобусҳои истеҳсоли ватанӣ равоо мекунанд. хизматрасонӣ нисбати пешина хеле хубтар шудааст. дар микроавтобусҳои худ ҷои нишаст намешуд. ҳоло бошад ба роҳат мардум ҷои нишаст дорад. ҳоло ин кортҳо истифода бурда мешавад, ки мардум аллакай ба манфиати хазинаи давлат кор мекунанд. аз пештара дида ҳозир хеле хубтар аст. хатсайрҳо сари вақт мусофиронро ба манзил бурда мерасонанд, ба ҷойҳои кор бурда мерасонанд. нисбати пешина хеле хубтар аст. ифтихор дорем, ки дар саноаткунонии мамлакат бинед, ки аллакай техникаҳои худи автобусҳои худӣ аллакай ба кор даромадаанд. аллакай нишонаи он аст, ки дар ҷумҳурии мо низ рушд, яъне тараққиёти илму техника ба роҳ гузошта шудааст. автобусҳои хеле хуб замонавӣ ба роҳат мардум ба ҷои кори худ сари вақт рафта мерасанд. умуман дар душанбе шаҳр аллакай хеле пешравиҳо ҳаст. бояд ки нисбати роҳбари давлат, нисбати шаҳрдори шаҳри душанбе бояд ки миннатдории худро баён кунем, ки аллакай хеле сатҳи зиндагии мардум хуб шудааст. хизматрасонӣ хеле хуб аст. исбот намоем, ки мо шаҳрвандори шаҳри душанбе ҳастем. албатта шаҳрванди душанбе шаҳр будан фахр аст, лекин бояд ки ба ҳамаи он мо шукрона карда риоя кунем. бо ҷавононро камон беш дар роҳҳо, дар истгоҳҳо тарбия намоем, то ки онҳо низ мисолро риоя кунанд, аз калонсолон ибрат гиранд. ҳамин аст. хеле хуб аст. хеле зебо аст душанбе шаҳр. ҳозир муносибати ронандагон ҳам бо мардум хеле хуб аст. имрӯз дар хатсайри мусофирбарии 55 автобусҳои истеҳсоли ватании соли барориши 2021 хизматрасонӣ мекунанд. автобусҳои тамғаи Акия Орио дар хатсайри 55 ҳаракати худро аз кӯчаи Фуҷик оғоз намуда, бо гузашт тавассути кӯчаву хиёбони Мастонгулов, Аҳмади Дониш, Садриддин Айнӣ, Саъдии Шерозӣ, Соҳилӣ, Ҷомӣ, Неъмат Қарабоев, ҷанубӣ ва роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар ба терминали мусофирбарии дарвозаи ҷанубӣ мерасанд. як гардиш дар хатсайри навтаъсиси рақами 55 40 километрро ташкил медиҳад. пардохти ҳаққи рокиро тавассути кортҳои нақлиётӣ ба роҳ монда шудааст.
мусофирони ин масир бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардидани автобусҳои нав онҳоро хушҳол кардааст. истеҳсоли автобусҳои замонавӣ дар шаҳри душанбе имкон фароҳам овард ки хатсайрҳои нав таъсис дода шаванд ва ҳамзамон нақлиёти истифодаи умум дар хатсайрҳои микроавтобусӣ низ иваз гарданд. оғоз аз соли 2019 дар як қатор хатсайрҳои микроавтобусӣ ҳаракати нақлиёти ғунҷои шашум калон ба роҳ монда шуд ки дар оянда ин раванд идома ёфта бартарият ба равои автобус ва троллейбусҳо дода мешавад. автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Акия Орио насли дуюми автобусҳои истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки имрӯз дар хатсайри рақами 55 ба мусофирбарӣ машғуланд. онҳое ки савори ин автобус шуда ҳангоми равуо аз хизматрасонии он истифода бурдаанд изҳори миннатдорӣ мекунанд. هر روز قریب همین خطر با دانشگاه میریم برای کارهای با کتابخانه میریم با دیگر جاها با همین خطر حرکت میکنیم. خطر خوبه، خدمت رسانیش هم خوبه ولی بسیار دیر میاد. اکثر یک وقتا دیر میاد. یعنی همون وقتی لازمیه که مثلا وقتی معینه که در تابلو نوشته شده است که باید 5 دقیقه پس نمیشه شود در همون وقت حاضر نمیشه. یا که میاد تا پادیت میاد و بعد 10 دقیقه پس میاد نیم ساعت پس میاد. қисми бештари мусофирони хатсайри 55 донишҷӯён ҳастанд. онҳо мегӯянд ҳангоми равоо дар хатсайрҳои мусофирбари автобусӣ имтиёзи пешбининамудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои донишомӯзонро ба таври васеъ истифода бурда метавонанд, чунки истифода аз кортҳои нақлиётӣ ва он ҳам дар тарифҳои тахфифӣ танҳо дар нақлиёти истифодаи умум амал мекунад. дар гузашта вақте дар хатсайри 55 микроавтобусҳо мусофирбарӣ мекарданд истифодаи кортҳои нақлиётӣ ғайриимкон буд, зеро хизматрасонии микроавтобусҳо ҳанӯз ба низоми пардохти электронии роҳгиро пайваст нашудааст. дар ин замина қисми дигари мусофирон ҳам пардохти ҳаққи роҳгиро тавассути корти нақлиётиро дар хатсайри автобусии рақами 55 ҷонибдорӣ мекунанд, зеро ҳамакнун онҳо ҳангоми равоо бо автобусҳо ҳаққи роҳгироро нисбат ба микроавтобусҳо камтар пардохт мекунанд. кӯчаи Фучик нуқтаи аввал ва ё охири хатсайри автобусии 55 мебошад. ронанда вақте ба ин ҷо мерасад, дар нуқтаи танзимгарӣ роҳхати ҳаракати худро ба қайд мегирад. танзимгар аз рӯи ҷадвали ҳаракат дақиқаи омадани ронандаро дарҷ карда, баъд аз ҳолпурсии ронанда ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштани автобус, ӯро барои анҷом додани идомаи фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар менамояд. саҳар дар соати 5:30 корро шурӯъ мекунем аз ҳамин нуқтаи танзимгарӣ. вақте ки ронанда меоям ба аввалан сари либоси ягона яъне курта, дохили мошин яъти зоҳирӣ ҳама назар мекунем, тозагӣ ҳама. баъд рӯхаташонро гирифта муҳр мегузаронем, ба хатсайр иҷозат метиҳем ки аз муоинаи тиббӣ техникӣ гузашта бошанд, баъдан муҳр мегузорем, ба хатсайр иҷозат метиҳем ки фаъолият кунем. як рафтуомад дақиқа муайян дорад ки чанд дақиқада бояд раво? ҳар вақти ронанда аз нуқтаи А ба Б 1 соату 15 дақиқа. агар вақти анбӯи одамо ё ки яъне пробка шидан 5 дақиқа то 10 дақиқа мумкин аст ки фарқ кунад. аз ҳамин кӯчаи Фучик ба дарвозаи шарқи терминал рафта гашта омаданшон 2 соату 30 дақиқа мешавад. чанд гардиш мекунад як автобус дар як рӯз? дар як рӯз 3 гардиш.
фосилаи байни ҳаракат чанд дақиқа аст? фосилаи байни ҳаракат саҳар соати 6 то соати 6:30 10 дақиқаӣ мешавад. аз соати 6:30 то соати 9:30 5 дақиқаӣ мешавад. аз 9:30 то 11 7 дақиқа 8 дақиқа. бо аз соати 12 намехӯред. То соат чанд бегона ташкил? бегона то соати 20 фаъолият мекунанд. дар хатсайри 55 ҳамарӯза то 30 адад автобус ба мусофирбарӣ сафарбар мешавад. ин хатсайри мусофирбарӣ ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 тааллуқ дорад. беҳрӯз хоҷаев, сардори шуъбаи бехатарии корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 мегӯяд, ҳамарӯза бо ронандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд, то онҳо ҳангоми хизматрасонӣ дар роҳ бо мусофирон хушмуомила ва рафтору ҳаракати намунавӣ дошта бошанд. вақте хизматрасонӣ дар як хатсайр ба таври қаноатбахш ба роҳ монда мешавад, табиист ки зангҳои шикоятии мусофирон ҳам ба телефони боварии корхона кам мешавад. ронандаҳо чӣ мегӯянд? дар роҳ ҳангоми ҳаракат чӣ мушкил доранд? ронандаҳо мушкилишам тамбашави воситаҳои нақлиёти ғайриқонунӣ фаъолият мекунанд. кӯшиш кардем бартараф шавамаш. хатсайри нав аст. ҳаст ҷоҳое ки масофаи истгоҳ дур аст. дар оянда истгоҳҳои замонавӣ барқарор карда мешавад. аз мусофирон ҳамин хоҳиш дорем ки ҳамавақт дар истгоҳ интизор шаванд автобуса, тозагӣ риоя кунанд, ҳамавақт аз корт истифода баранд. корти нақлиётӣ аста, ҳамавақт истифода баранд. агар мусофир ин хел кунад, мо дастгирӣ кунад ба корти нақлиётӣ истифода бара, бисёр мода хуб мешавад. автобусҳои истеҳсоли ватании тамғаи акия ориё дар хатсайри 55 дар кӯчаи моёншоҳ назаршоеви ноҳияи шоҳмансур аз роҳи ноҳамвор убур мекунанд. ронандагон мегӯянд 5 моҳ мешавад қисматҳои алоҳидаи роҳи мошингард ин ҳолро дорад: роҳи вайрон ва ронандагони ҳайрон. автобусҳои муосири соли барориши 2021 ҳамарӯза аз ин роҳ то 8 маротиба гузашт мекунанд. мавҷудияти ин ҳолат табиист ки ин автобусҳои навро зуд таъмир талаб мекунад. бар иловаи нақлиёти истифодаи умум дар хатсайри 55 микроавтобусҳои хатсайри 15 ҳам аз ҳамин роҳ мегузаранд. зиёда 4-5 мошин ҳамин роҳ ҳамин ҳол дорем. ҳар рӯз баллон соз кардем, кори мо ҳамин аст фақат. дигар ҷойгор ҳама соз шудааст, ҳам хеле содагӣ аст. ягон беҳбудӣ нест, намедонам. ки да муроҷиат кардана намедонем. ин бира мебием, пассажиромон мефурӯянд, мераванд. чикор кунем? ҳама аз роҳ вобаста. хоҳиш дорем ки барвақттар ҳамин роҳ соз шавад буда тамом. тибқи иттилои дарёфтӣ, роҳи мошингарди кӯчаи моёншоҳ назаршоев бо мақсади иваз кардани қубури оби гарм ҷиҳати интиқол додани он ба манзилҳои истиқоматии сокинони ноҳияи шоҳмансур моҳи октябри соли 2021 қисман тахриб карда шуд. бо азнавсозии қубури оби гарм зимистони соли 2021-2022 сокинони беш аз 200 манзилҳои истиқоматии ноҳияи шоҳмансур бо нерӯи гармӣ таъмин гардиданд. ҳамакнун масъулини мақомоти марбута ба мо иттилоъ доданд ки бо каме гарм шудани ҳарорати ҳаво қисматҳои тахрибии ин роҳ мунфарш карда мешавад. мушкилоти дигар дар фаъолияти ронандагони хатсайри 55 банд будани аксар истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ, мусофирбарии ғайриқонунии микроавтобуси 33 ва бидуни корти нақлиётӣ ворид шудани мусофирон ба нақлиёти истифодаи умум мебошад. хусрав маҳмадалиев муддати 4 моҳ мешавад ба ҳайси ронандаи автобуси хатсайри 55 фаъолият дорад. ӯ мегӯяд аз вақти муайяншуда дер омадани автобус ба истгоҳ сабабҳои дигар ҳам дорад. бисёри ҳамин халқ кортҳои ҳамин нақлиётиро истифода надоранд.
استفاده نمیبرند. هم خیلی میفهمونیم که در مرکزهای سیتی کورت همین چیزها هستن. بود ندارن همین قانونیت است که وقتی ما را میگیرن همین سبب ما دیر میمونیم. مسافران خواهش دارم که همین کورتوی نقلیاتی را نقطه فروشی همین سیتی کورت دسترس کنن اما استفاده وقتی ما را نگیرن. شما کورتو یک سفری دارید؟ کارت یک سفر داریم و دیگه سومان میگیرن درخواست هست؟ در وقتی کورت نقلیاتی نداشتن اما را میتونیم برای که باید اون مجبورن که روند. وقتی ما را در ایستگاه‌ها ماشین سبک‌راه میگیرن تاکسی ها ما ایستگاه در اومدن نمیتونیم. دیگه بزرگ کارمون که در جا عربا و پیاده‌گرد نیم ساعت وقت ما را در حدود بزرگ میگه وقتی کار کردن است. اون گذاشتن مشکل میشه. کمبودی اتوبوس نیست؟ کمبودی اتوبوس نیست. اتوبوس چقدر یک در کوشون هم قدم میرسه. فعالیت автобусҳо дар хатсайри мусофирбарии 55 дар заминаи хатсайри микроавтобусии 33 ба роҳ монда шуд. Микроавтобусҳо дар ҳар куҷо ки мувофиқ меомад, мусофир мефароварданду савор мекарданд. Мусофирони доимии ин масир ба ин ҳолат одат намуданд. акнун ки хатсайр автобусӣ шуд, тарки одат ҳам мушкил гардидааст. мусофирон мехоҳанд автобусҳо дар хатсайри 55 монанди микроавтобусҳо сари ҳар қадам таваққуф кунанд. аз ҷониби дигар дар бархе кӯчаҳо истгоҳ умуман вуҷуд надорад. масофаи истгоҳҳои нақлиёти истифодаи умум хеле дур аст. масъулини корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобусе ки хатсайри 55 ба ин корхона тааллуқ дорад, иттилоъ доданд ки барои сохтани истгоҳ дар нуқтаҳои лозимӣ ба мақомоти марбута муроҷиат карданд ва ин масъала дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. бо тақозои вақт воситаи нақлиёт дар хатсайрҳо аз рӯи нишондиҳандаҳои дар як вақт интиқол додани мусофирони бештар иваз карда мешаванд ва ин раванд дар оянда низ идома меёбад. автобусҳои Акия Орио дар хатсайри 55 аз аввалин нақлиёти ҷамъиятие ба шумор мераванд ки дар кӯчаи соҳилӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ ҷалб гардиданд.